ассалому алайкум бародаро, субҳатон бахайр. дар ҷоҳои мо зимистон расид. Барфам қариб 1 ваҷа 20-25 сантиметр ҳаст. субҳ бахайр. овоза ки шунавид мега ки хурдани мебара каҳмон метия. як рӯз нимрӯз ҳаво кард, кам кам 38 деволо, баъзе ҷоҳои автору боз барф борда истасам хел. ҳама туманай ҳаво соф кунад ки як боло биброем тамошо кунем чӣ гапай. бародаро вақте ки хонаи муша вайрон кардем, гуфта ки нахо ки инсон хонаи муша вайрон кунад. муш мошина вайрон кардааст. дигар ҳаҷош намеҷем, ба ҳамара канд, ҳамара канда, ҳамаи имшаб нашид домуш мондагием ки бихапемаш. чӣ хеле мушай? мушам задагиай. нахо ки ҳамин мушбача инами как мошина вайрон кунад. намешид як калонтар боша ки ақаллан ба муши худму фахр кунем. ина бародаро овози кавг омада истаст. шунавиде нашунавиде? кавго бисёранд. ҳамин барбаранда ҳанта мечаранд, мераванд, меоянд. заминҳоро имсол шидгор накардем. барои шидгор кардан инаш ҳеҷ гап не. мо иҷора боғ мекунем, барои ҳамон баҳор шидгоршам кунем мешава. бародаро агар ҳаво кана болотар мерем, ҳақиқатон медонем, мерем як тамошо мекунем. нақшироро ваъда дода будем, нақшироро ба навор мегирем, нигаҳ мекунем чанд таанд, чӣ хеланд. дафъаи гузаштагӣ 43 ҳисоб кардем. 43 ҳисоб кардем. ин дафъа мебинем чандта шидааст, чандта мондааст. хай бародаро, мо мушаб қаб мебарем партоимо. хай бародари азиз, имрӯз ҳаво кана боло мерем, боз якҷоя вомехӯрем, тамошо мекунем.